ҳаракати мошинҳо дар шоҳроҳи Душанбе Хоруғ пас аз чанд ҳафтаи баста будан шурӯъ шудааст. Шуҳратшоҳ Исматов, иҷрокунандаи вазифаи раиси истодии ҳолатҳои фавқулоддаи вилояти Мухтори Бадахшон, рӯзи 24 феврал дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, феълан барои гузаштани мошинҳои хурди мусофирбар имконият фароҳам оварда шудааст. Ба гуфтаи ин мақоми идораи ҳолатҳои фавқулодда, ҳоло дар мавзеъҳои Шипат, Деҳ ва мавзеи Қалоти ноҳияи Рӯшон корҳои поксозӣ, тармаҳо ва васеъкунии роҳ барои гузаштани мошинҳои борбар идома дорад. Ба гуфтаи Шоҳ Исматов, роҳи Хоруғ Ишкошим низ дирӯз кушода шуд, аммо масири Хоруғ Мурғоб ҳанӯз баста аст. Дар зимн шурӯъ аз фардо 25 феврал ширкати ҳавоии Тоҷик Эйр парвозҳоро дар масири Душанбе Хоруғ аз сар мегирад. Бино ба иттилои Азиз Хайруллоев, сухангӯи ин ширкат, бо таваҷҷӯҳ ба афзоиши талаботи сокинон барои парвоз дар самти Душанбе Хоруғ, феълан ширкати Тоҷик Эйр парвозҳоро дар ин масир тавассути чархболи Ми-8 анҷом хоҳад дод. Хайруллоев гуфт, қаблан дар масири Душанбе Хоруғ ҳавопаймои Ан-28 парвоз мекард, аммо ба далели кӯҳнаву фарсуда шудани ин нави ҳавопаймо ва истеҳсол нагардидани қисмҳои эҳтиётӣ ба он парвоз тавассути ин ҳавопаймо барои ҳаёти мусофирон хатар эҷод менамуд. Ба далели шароити мураккаби баландкӯҳии Хоруғ, навъҳои дигари ҳавопаймо дар ин масир парвоз кардан наметавонад. Чархболи Ми-8 метавонад 22 мусофирро ба манзил расонад. Ширкати Тоҷик Эйр гуфтааст, талош дорад парвозҳо дар масири Душанбе Хоруғ ба таври муназзам анҷом шуда, дар сурати зиёд гардидани теъдоди мусофирон метавонад ҳафтаи 2 маротиба дар ин самт парвоз кунад. Парвози чархбол аз Душанбе ба Хоруғ соати 8 субҳи вақти маҳаллӣ сурат мегирад ва қимати билет барои як нафар 615 сомонӣ хоҳад буд. Парвозҳо аз Душанбе ба Хоруғ дар ҳоле аз сар гирифта мешавад ки таи 3 ҳафтаи ахир бар асари барфбориҳо ва резиши тарма роҳҳо ба сӯи шаҳри Хоруғ, маркази вилояти Мухтори Бадахшон, дар чандин минтақа баста шудаанд.